азизои худо мегӯянд ки вақте инсон ҳамун лаҳзаи ҷон кандан як бародарша мебинад ё як наздикша мебинад, мегӯяд ҳамура нигоҳ кардан бисёр андешҳои бале ки дар нафси мо ҳаст, бисёр ниятҳои нопоке ки дар нафсҳомон аст. вақте ҳамура мебинем дигар бародаро ҳамин ҳатто дилет ай дунё дига мемонад. вақте мақсад мебинад инсон ки ҳамин марга ки мебинад, ҷон кандана мебинад, пайғамбар гуфт инна лилмавти сакарот, марг ба худаш бисёр сахтиҳо дорад. ҳамун сахтиҳоро вақте мебинӣ мегӯяд инсона дилаш дига аз дунё мемонад, чашмаш бедор мешавад мегӯяд. хоб ва бисёр дар зеҳнаш корҳои нек пеш меояд. мегӯяд бояд ки дунё ҳамаш ҳосилаш ҳамин будааст. ҳамаи ҳамин мақсад даводаву машғулияту дигар ира бин охири кор ҳамина гуфта як фикрош иваз мешавад. дидан пас мо бародарони азиз азбас ки ака бигем дар ҳамин роҳҳову дар ҳамин даъватҳо ҳамин чизо ки машғулем, мо як ҳамсинфон аз дунё мегузашт. баъд апаш омаду гуфт ҳоҷӣ гӯ камтар ба филм ҳолш бачидаги ҳамин болаки саршда биё ягон чӣ бихон. мо ҳамин расидаам баробар бародари азиз ҳамин як нигоҳ карда гӯ ман хеле аҳволум бачидеса. ман гуфтам иншоалло хайр ҳамин субҳоналлоҳ алҳамдулиллоҳ ла илоҳаиллаллоҳро гуфтам ай забон накуд. ҳаминро гуфтам биги бародари азиз дар масъало мека ки вақте ки мебинед ки натонист гуфта худтон бигед ла илоҳаиллаллоҳ, лекин агар тавонист гуфтан ҳобура далолат шукед ки то ҳамин калимаро гуфтан гирад. зеро пайғамбар мега ман кана охира каломи ла илоҳаиллаллоҳ дахала алҷанна. касе охирон калимаи ҳамин дунёш ла илоҳаиллаллоҳ бошад ва ҷаннат меравад. зин лиҳоз мега агар натонист бигед, зеро дар гӯшуш вай мешнавад. фақат ин қадаре ки қуввати мақсад забонша дар ҳаракат даровардан надорад. баъдан ман вақте ӯро талқин ки кардем гуфтем ҳамин бовар кунем бародарони азиз ҳеҷ вақт ай пеши чашми мо ҳамун тариқи ҷон кандани бачаи ҷавон намерад ки ба андозаи мақсад ҳамин дар ҷога мегӯй ҳамин касе айми боло дастош мегираву дар замин мезанаш. ҳамин ай замин ҳамин парида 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 ахир ранги чихелам як одами сиҳате ки пешҳо мекунад давлини қати ҳамун қати пешҳош баромаду баъд яке рӯ шиду ба ҳамун мақсад аҳволи ӯро агар касе медид ба худо қасам дигар мумкин баъзе камтарак агар ситораш тунуктарак меши девона меши. хеле хеле и азизои худо беҳуда моро намегӯянд ки ҳамин мурдаҳоро бирем бибинем ҷон кардана. ай вақташ дар тоҷики мо мегуфтанд ки ҳамин сета гур бояд биканӣ ё сета мурдаро бояд бишӯӣ. ака мақсад чи агарчи дар шариат не фарзе не воҷиб, вале дидани ҳамонҳо мақсад шояд дар тия тағйирот я табаддулот биёрад. ва сеюм чизе ки бародарони азиз дар мо дилҳомона аз торикиҳо сахтиҳо наҷот медиҳад ин нишастан дар суҳбати аҳли илм. якум агар ёди марг бошад, дуюм дидани ҷон кандан бошад, сеюм нишастан дар суҳбати аҳли илм, дар суҳбати одамое ки донишманд бошанд. хоб яъне бисёр фаҳмшон зиёд аст, донишшон зиёд аст. аз онҳо мақсад ягон баҳраву ягон некира шунидан то мисол бисёри мушкилотое ки ҳаст бародари азиз мешавад онҳоро бо тариқи шунидан бо тариқи гӯш кардан мақсад бартараф кардан. ҳақиқатан аки шумо ҳамат бародарои моӣ, шумо ҳамат бигем мо аз ҳама як диёрем, ҳамаи мо шумо зодаи мисол тоҷикистонем. вале вақте ки як нафари бегона эрод мегира аймо ҳар одаме набоша бар номусаш бара ки як одаме ки на мисол ба мардуми мо ҳай ба миллати мо ҳай ягон наздикӣ надораву вақте мешинаву эрод ай тоҷик мегирад, эрод ай мардуми мусалмон мегирад, ҳар як одам ака ман нава ҳар кас чӣ хеле мисол чиз шай моро намефорад, моро намефорад ки мақсадам як кас эроди моро бигира ё камбуди моро мисол бегона боша мисол бигад. лекин
худи ҳар чизе ки мегад намегад ин худира гапушу ниятушу инҳош бо дигар аст, вале аз бегона ранги ғараз дора, ранги мақсад дора. вале ба ҳар ҳолам аз ҳамин камбуди мо ҳаки забони ино мақсад дар ҳамин масъала дароз шидагӣ. як ҳадис аз пайғамбар мехонам, бародаро дуом мекунем. ҷаноби ҳазрати Анас ривоят мекунад ҳадиса, имом Тирмизӣ, имом Абу Давуд дар китобҳои маъруфу машҳури худшон меорад. мегӯяд ламмо уриҷа би, ай шаби мероҷи ҳазрат гап мезанад, шабе ки пайғамбари нозамин бо даъвати илоҳӣ пеши аллоҳ рафт. мегӯяд ламмо уриҷа би марарту биақвомин лаҳум азфор мин нуҳос. мегӯяд ман ба пеши як қавме гузаштум, пайғамбар мегӯяд ҳамроҳ ҷабраил буд. ин бародарои азиз ҳадиси мӯътабар, чизе ки ҳазрат бо чашми сар дидагие. мегӯяд ба пеши як қавм гузаштум ки ҳамин нохун дорану, лекин нохунҳош ин материал нест. материалш гуфт мин нуҳос. нуҳоса дар луғат бибинед агар мис, материали мисин. ай мис мақсад ҳамун нохун кардагӣ будааст. яхмишуна вуҷӯҳаҳум ва судураҳум. мегӯяд малоикаҳое доранд ки дар пешон, малоикаҳое ки онҳоро азият мекунанд, амршон мекунанд бо ҳамун ангуштҳо, бо ҳамун оҳан. чеҳраҳошона мегӯяд ҳамин пӯсти рӯро ба поёра меоранд. хоб дуюм кора ки анҷом метиҳанд, ҳамин аз боло мегӯяд пӯсти ҳамин болоро аз пеши баршон қат иёра тояро поён меорад ки болош бо барқарор мешавад. кор ҳамин. мегӯяд фақулту я ҷабраил, мегӯяд бародарам ҷабраил ки дар қалб ман ҳаулои, ин рӯзи баъде ки ман дар иё мебинам, ин мушкилотеро ки ман дар иё эҳсос мекунам, инҳо чиҳо карданд ки мақсад ин қад даҳшате ки дар инҳо мебинам. мегӯяд ҳаулои яъкулуна луҳума ннос ва яқаъуна фи аърозиҳим. пайғамбари гиромӣ, инҳо аз зумраи бисёр бадбахто буданд. инҳо ду кори беҳад зишт доштанд. зин лиҳоз шояд ки дар яке аз гуноҳҳошон рӯшона пӯст мекунанд, дар дуюм гуноҳшон рӯи синаҳошон канда мешавад. якум бародарони азиз гуфтанд якдигара дар хилват ғайбат мекунанд. яъкулуна луҳума ннос, инҳо гӯшти якдигар мехӯранд. чире ки ояти қуръон ғайбатгара ба хӯрдани гӯшти бародар ишора мекунад ки ғайбатгар мисли гӯшти бародарро хӯрдан. як замонҳои бародар ки мо ҳам давраи ҳамон одамои советии мо пештараким, ҳамон як вақтҳо мегуфтанд ки ҳамин занак мардум бишина ғайбат ҳабуд намекунад. ҳозир бародарои азизи дар мо шумо мардако декор дигар занакҳо ҳам ихели имконияти шояд штанам наёванд, ё агар биёванам, агар биганам, лекин гандагии кордаргӣ ки дар моҳҳо бародари азин пайдо шудааст. ҳамин маҳфиломонда мешинем, бибинем ки ҳамин як камтарак агар як аволпурсӣ сар шавад, баъд ҳамин сарнавишту таърихи як каса мебардорем. барои ҳамин худо раҳмат кунад, шайх Садир як гапи зебо мегӯяд, мегӯяд макун ғайбат агар ақлат тамом аст. агар ҳақиқатан ту соҳиб ақл бошӣ, андеша дошта бошӣ, бофаҳм бошӣ, бачаи одам бошӣ, агар ғайбат накунӣ. макун ғайбат агар ақлат тамом аст, ки гуфтори ту дар ғайбат ҳаром аст. агар ақли ту гардад бар ту зоҳир, ба айби кас куҷо пардозӣ охир. як борак бачам ҳамин таърихи тавардор толи мешинӣ чорзону ай ҳол як одами дигар гап мезанӣ, ту мумкин дурӯғ мегӯӣ дар осиям, ту ҳасад дорӣ, бахелӣ, ту мисол чашми нодид дорӣ, лекин ғайбатай ку. вақте ту аввал мега аз худат агар одам то худча набина, то камбудии худча агар мақсад дидан натонад, аз дигароро ҳам бародари азиз мақсад дидан наметонад. барои ҳамин инсон бояд ай худаш хулоса барорад. якум гуфт ана ҳамин аст ки инҳо ба ғайбат, фақат коршон ғайбат кардан буд.
якум дуюм чӣ буд ва яқауна фи арози як бародар камтар шӯҳрат дорад, камтарак маъруфият дорад, як 3-4 мақсад хизматш мекунад, ё кӯшиш мекунад ки ҳамра обрӯша брезонад. Инҳо роҳҳо мекунанд ки ҳамин одама мақсад ҳамин мартаба манзарате ки худо додай, инҳо бояд ки дар гирди ҳамун чӣ кор кунанд, бояд ҳаракатҳо кунанд, ҳар хел роҳҳо биҷӯянд, дар кор шава подставитш мекунанд ки ҳамин одамамо бояд ки мақсад ҳамин хел шармандаш кунем. гуфт ин бадбахтое ки мебини қатор шидагӣ ё ҷои дилсӯзӣ надоранд, ёра зебшон ҳамияй, ё дар дунё бисёр бадбахт буданд, ё бисёр нороҳат карданд. оли дар шаънои комит агарам кели гапҳоро мешунавед, нороҳат намешавед. вақте шумо худтон тозаен, вақте худтон покену дар ростон вақте мегӯянд ки медонӣ ки на фалони фалон ози як аҷоиб дунё шидай, инамир оз ма як гапака бехи гӯшда мегӯм шаъри када даи мегашт. ягон гап дигар ози пинҳон намонда. барои ҳамин бародари азиз мегӯяд ду нафаре ки дар ҳамин аҳволанд ки бо чашми сар ҳазрат онҳоро дидааст, ба ҳамин аҳвол гирифтор буданд. мо метавонем агар бародари азиз мо ҳам пайрави ҳамуно бошем, мо ҳам дар сафи ҳамуно мерем, иштирок мекунем. лекин агар мо вақте шунидем, агар имонҳомон қавӣ бошад, иродаҳомон қавӣ бошад, ҳақиқатан ихлосҳомон ба сӯи дин зиёдтар бошад, мо мегӯем ин рабин пайғамбари нозанина сухан шайохӣ, ин ягон афсона нест, ин ягон гафи беасос нест, чизеро ки ҳазрат ба чашми сар дидааст. мешавад ки дигар минбаъд мақсад ман дар ҳамин кор даст назанам. зинлиҳоз инҳо бародари азиз озори дили як одам ҳамино ҳамаш далолат бар ҳамин мекунад. шоир мегӯяд ҳазор ганҷи ибодат, ҳазор ганҷи ибодат, ҳазор хони карам, ҳазорҳо навъи ибодата бикӯр. ина нусрати додари мавори ина хеле садҳо мақсад дастархон партоб. ҳазор ганҷи ибодат, ҳазор хони карам, ҳазор тоати шабҳо, ҳазор бедорӣ, ҳазор рӯзаи сол. бибинед, ҳазор рӯзаи моҳ, ҳазор хилвати сол. қабули ҳақ нашавад гар диле биозорӣ. ҳамаи корат ҳазор, лекин шумӣ кор дар чия? фақат ҳаракат мекунӣ ки осор биёрӣ, фитна бидозӣ, ҷанҷол бидозӣ, гурӯҳ тақсим кунӣ. вақте корат бар ҳамин боша мегӯяд азизои худоро бин, азизои худо моро гуфтестанд ки яъне қабули ҳақ нашавад гар диле биозорӣ. чун инсонро набошад фазлу эҳсон, чӣ фарқ аз одамӣ то нақши девор? ба даст овардани дунё ҳунар нест, якеро метавони дил ба даст ор. барои ин бародарони азиз ва гироӣ, ман ҳам як фарзанди шумоюм, ман ҳам як бародари шумоюм. мо ҳам фақат ҳамин иродамон, мо аллоро сипосгузорӣ мекунем ки хоб дар ҳар ҷоҳое ки душворай, сабукай, хай аллои меҳрубон мақсад ҳамин роҳ да бурдаймон ё ҳамин хел имконият шароита барои мо муҳайё кардааст. мерем як қола алло мегӯем, қола расулулло мегӯем, барои гуфтагимон савоб мегирем, шунидагиҳоам барои шунидагишон савоб мегиранд. бо якҷоя дуо мекунем ки худо тавфиқи амал карданашон битамон. баъд ба ҳар ҳол дилмонам ҳеҷ вақт намебардорад ки дар мисол байни мардуми мо ҳамхели баъзе нофаҳмиҳову баъзе мисол чизҳоеро ки аки як кора гуфт ҳамин домноз мегӯяд тутил мулка ман таша. як каса мебини бародар пулдор алло мегӯяд ман додамаш, ҷанговаре ма ҷанг ман додамаш, ту надодаиш ку. ина мо барои инами чиз ҳамин бисёртар оли буд мегӯм